аз санаи 20 то 26 апрели соли равон ҳафтаи аврупоии имунизатсия ё худ эмгузаронӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ мебошад. ин иқдом аз соли 2005 инҷониб аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ва фармоиши вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумуҳрии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. ҷанатой набиева директори филиали муассисаи давлатӣ маркази ҷумуҳравии умумии профилактикӣ дар вилояти Суғд мебошад. ӯ мақсади гузаронидани иммунизатсия дар байни кӯдаконро пешгирӣ аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ арзёбӣ кард. ҷанатой набиева гуфт ки асосан иммунизатсия бар зидди 10 намуди беморӣ гузаронида мешавад. ин бемориҳои сил, фалаҷ, сурхчагулафшон, зарпарвини б, кӯзоз, кабуд сулфа, гемофилии типи б, дарунравӣ мебошад. гуфтан лозим аст ки кӯдакои дар ҳамин ҳафта ки бо сабабҳои гуногун аз рӯи тақвими миллии иммунизатсия карда нашуданд, ҳамонҳое дарёфт карда коргарои тиб даъват мекунанд ки иммунизатсия гиранд. ҳама иммунизатсияи мо ройгон мебошад. эмгузаронӣ дар байни кӯдакони то 6 сола гузаронида шуда, маблағгузории он аз тарафи ташкилоти байналхалқӣ ва ҳукумати кишвар мебошад. соли равон аз тарафи ташкилотҳои байналхалқӣ ва ҳукумати мамлакат 11,5 миллион сомонӣ маблағ барои гузаронидани иммунизатсия ва харидории ваксинаҳо ҷудо карда шудааст. ҷанатой набиева афзуд ки соли 2019 бар зидди бемории сил 63567 нафар кӯдакон иммунизатсия ё худ эмгузаронӣ карда шуданд. бар зидди бемории зарпарвини б ки дар синни якрӯза дар таваллудхона мегузаронанд 24 соати аввал баъд аз таваллуд, мо зиёда аз 63 000 эм кардем иммунизатсия, инам 99%-ро ташкил дод. ғайр аз ин бар зидди зарпарвин бо се карда дар дохили ваксинаи пента кӯдако иммунизатсия карда мешаванд. ин дар синни 2 солагӣ 2 моҳагиҳошон, 3 моҳагиҳошон ва 4 моҳагиҳошон. барои нагаҳдории ваксинаю доруворӣ охири соли 2018 107 адад ва соли 2020 120 адад яхтонҳои махсус ворид шудааст. инчунин 4 автомашина ва 1 рефрижератор барои дастраскунии ваксинаҳо ба вилояти Суғд ворид гардидааст. имрӯз кори мо бисёр ҳам вай оиди корбарӣ осон шуд, чунки мана челки дидӣ истодед, манами сумка яхтонҳо барои ҳар як хонаи саломатӣ, маркази саломати деҳот, маркази саломати шаҳри ноҳиӣ дастрас карда шудагӣ. як ташкили корбарӣ кунад бо 2 та запас дорад. инаш барои хонаи саломатӣ корбарӣ каранд, ин 7 литраш барои аз маркази иммунизатсияи ноҳия ваксина гирифта мерад то ҳамон хонаи саломатиша бемалолакак бурда чи ваксина бисёр нағз меистад. ҳамин ба ноҳияҳои ки дурдаст деҳот доранд, ноҳияи води зарафшон, аз он ҷумла додем ноҳияи айни ба 10 дона, ноҳияи панҷакен ба 45 дона яхтон, ноҳияи ашт ба 18 дона яхтон. ҳамин тавр мана кони бодом исвара хай 8тагӣ 10тагӣ акун шароиташ ба нигоҳ кара, деҳоташ ҷойгиршава ҳамин хел тақсимот кара ва крештудем. гузаштан аз иммунизатсия ё худ эмгузаронӣ ҳатмӣ мебошад. барои гузаронидани фарзандони худ аз иммунизатсия ё худ эмгузаронӣ аз санаи 20 то 26 апрели соли равон ба марказҳои саломатии наздиктарини шаҳру ноҳияҳои худ муроҷиат намоед. пешгирии беморӣ аз табобати он беҳтар аст. гузориши Саид Мухтори Сейданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.